имрӯз дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи дарвози вилояти мухтории кӯҳистони бадахшон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ дар вазъияти тантанавӣ бинои нави суди ноҳияро мавриди истифода қарор доданд. корҳои сохтмонӣ дар бинои нав ки аз ду ошёна иборат аст моҳи майи соли 2019 шурӯъ гардида буд. 19 август дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи дарвози вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ дар вазъияти тантанавӣ бинои нави суди ноҳияро мавриди истифода қарор доданд. аснои шиносоӣ бо шароити кории иншооти нав ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки бинои суди ноҳияи дарвоз дар доираи корҳои ободониву созандагӣ бо мақсади истиқболи сазовор аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маркази ноҳия қомат афрохтааст. корҳои сохтмонӣ дар бинои нави суди ноҳияи дарвоз ки аз ду ошёна иборат аст моҳи майи соли 2019 шурӯъ гардида буданд. сохтмончиёни иншоотро дар муддати кӯтоҳ бо тарҳи муосир ва бо сифати баланд сохта ба истифода доданд. имрӯз бо иштироки бевосита ва бо қудуми мубораки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои бо тарҳи наву замонавии суди ноҳияи дарвоз мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд ки аз ин рӯҳияи ҳар як корманди дастгоҳи суд ва судяҳо шод гардида ҳамчун тӯҳфаи арзанда ва беназири пешвои муаззами миллат қабул намудем. таври роҳбари давлат таъкид намуданд бо талаби давру замон, маърифати баланди ахлоқиву дараҷаи касбиву зеҳнӣ, одоби муошират, дониши амиқи ҳуқуқӣ, адлу инсоф, беғаразӣ, адолатнокиву поквиҷдонӣ бояд меъёри асосии муайянкунандаи шахсият ва фаъолияти ҳар як судя бошад ва судяҳо ҳангоми иҷрои вазифа дар ҳама ҳолат бояд шаъну шарафи судяро нигоҳ дошта ваколатҳояшонро бо маҳорати баланди касбӣ анҷом диҳанд ва ба халқу ватан содиқонаву беғаразона хизмат намоянд. ҷавобан барои ҳама дастгириву ғамхориҳои падаронаи пешвои муаззами миллат мо судяҳо талош мекунем ки то дар ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон, волояти қонун ва дар ба амал баровардани адолати судию иҷтимоӣ, сиёсати одилона ва таъкидҳои роҳбари давлатро пайгирӣ намуда дар фаъолияти минбаъдаи худ ба давлату миллат саҳми якдилонаи худро мегузорем. ما کارمندان دستگاه سود ناحیه دروازی ولایت مختار کوهستان بدخشان شکرانه از آن میکنیم که در عرفه جشن استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان از جانب اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به ما یک بنای نو با طرح زمانوی مجهز تحفه گردید. خدوم مبارک پیشوای ملت به ناحیه درواز و با استفاده دادن چنین یک بنای زمانوی باری دیگر ما کارمندان سود را هشدار نمود که جواباً به چنین غمخوری‌های پدرانه پیشوای ملت فعالیت خویش را در اساس قانون‌های عملکننده جمهوری تاجیکستان و دستورالعمل کارگزاری در سودهای جمهوری تاجیکستان درست به راه مانده اجرایش سری وقتی سندهای سودی را عملی نماییم. باید قید نمود که بنای نوبنیاد با همه تجهیزات‌های الکترونی و اینترنتی مجهز میباشد که این برای سری وقت دسترسی نمودن کارمندان سودی ناحیه از همه گونه نمود معلومات‌های رسمی سامانه‌های سودی و دیگر سامانه‌های رسمی همچون یک زمینه اجتماعی و معاصر به حساب می‌رود. дар бинои нави суди ноҳияи дарвоз барои кормандон шароити хуби корӣ фароҳам оварда шудааст. бино дорои ду толори барҳаво мебошад. кормандони суди ноҳия барои гузарондани маҷлису дигар мулоқотҳо аз шароиту имкониятҳои нав самаранок истифода хоҳанд бурд. дар бинои тозабунёди суди ноҳияи дарвоз китобхона бо теъдоди 300 нусха адабиёти ҳуқуқиву бадеӣ ва китобхонаи электронӣ бо шумораи 10,000 нусха китоб ташкил карда шудааст. ин иқдом дар доираи дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба таъсис додани китобхона дар назди муассисаву корхонаҳо амалӣ гардидааст. кормандони суди ноҳияи дарвоз имкон доранд ки дар вақтҳои холигӣ аз адабиёти соҳавию бадеӣ истифода намуда донишу малакаи касбии хешро сайқал диҳанд. боиси зикр аст ки зери сиёсат ва роҳбарии хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ташкилу таҳкими ҳокимияти судӣ, таъмини адолату қонуният, таъмини мустақилияти судяҳо, инчунин
ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандон ва ташкилоту муассисаҳо пайваста тадбирҳои надарас ба анҷом расонида шуда истодааст. солҳои охир биноҳои маъмурии судҳои як қатор шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ аз нав сохта ва ба тамоми таҷҳизотҳои зарурӣ мавриди истифода қарор дода шуда истодаанд. хушбахтона имрӯз мо кормандони суди ноҳияи Дарвоз ҳам аз ғамхории навбатии пешвои муаззами миллат бархурдор гашта соҳиби бинои нави маъмурӣ бо таъмини тамоми шароитҳои зарурии корӣ гаштем. қайд кардан ба маврид аст, ки пешвои миллат дар паёмҳои ҳамасолаи худ ва суҳбату мулоқотҳои алоҳида бо кормандони суд барои ҳар як судя маърифати баланди ахлоқӣ, дониши амиқи ҳуқуқӣ, одоби муошират, адлу инсоф ва беғаразиро дар раванди ба амалбарории вазифаҳои хизматӣ шарти асосӣ медонам. шахсан ман ҳамчун корманди ин соҳа ваъда медиҳам, ки шаъну шарафи судягиро дар мадди аввал гузошта донишу таҷриба ва малакаи касбии худро дар ҳалли саривақтии одилонаи парвандаҳо ва арзу шикоятҳои шаҳрвандон, инчунин баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ равона месозам. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ифтитоҳи бинои нави суди ноҳияи Дарвозро дар арафаи 29 солгарди ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои кормандони соҳа тӯҳфаи арзанда номида, онҳоро ба фаъолияти хубу босамар ва содиқона ва софдилона ба нафъи халқу ватан ва таъмини адолати судӣ ҳидоят намуданд.